Салому алейкум, бародарони азиз. Имрӯз қарор дорем молбозори Хоҷи Шариф. Шогирди Маъмур Азияюм вай Москва бирафтагия. Ма ҳозир рафтама навор кардаистам. Салому алейкум, aziz birodarlar. Bugun Hoji Sharif molbozoriga keldik. Sizlarga mollarni narxini tanishtirib o'tamiz. Era 15,000 gufta. Sen baxshosh buday. Har sesha 16,000 gufta. Era 15 har sesha 16,000 bozor. Се таша дувоздаҳи кадаг era 16,000 кадаги бозор. 14 гуфтаста. Дуюм бачаш буда. Чанд литр шир мета? Бозор чанд када? Бозор 16,000 кадаги. Era 11,000 гуфтааста. Якум бачаш буда. 6 литр шир дорад. Era 17,500 харида. Дуюм бачаш 2 сола дуруниш рафта. Гои буғоза 8 гуфтаста, бозор 6 кадагиай. Гои буба. Чанд гуфтаста, брат? 13,000. Бозор чанд ка? Ҳа? 11. 11. Буғоз неста писира, як солу ду моҳҳо шудагия. Оли зунуҷин аст. Era 20,000 гуфтаеста. Шир 10 литр шир метра. Ду вақта 20 литр шир метра. Ина хуба. Бозор 17,000 кадаги. 17,000. 18,000 гуфтаеста. Дуюм зоя 10 литр шир дорад. Бозор 15 кадагия. Балашо. Era 14,000 гуфтаеста. Буғоза зоидаги нестаёни. Нуқтаи майдатара. Бони. 6,500 гуфтаеста. 5,500 кадаеста. 5,5 бозор 5,5 кадаеста. Хеле хуба. Бухаи майдатара. Ина буқора 5000 гуфтааста, бозор 46 када. Ина тамошо кунед. Era 4000 бозор када. Буқачара чанд гуфтааст? 52. 52. Чанд шуд? 52. Ака бозор чанд кард? Ира 6000 гуфтааста, бозор 54 55 кадааста. Ира 44 да фурӯхта. Бухачара 5000 гуфтааста, бозор 41 42 када. Бозор чанд гуфтааста? Бозор 28 кадааста. 28. Чанд гуфтааста? 35. Бозор чанд када? 29. Бозор 29 када. Буноҷини майдатар хуб. Гови калонтар. Гова 5,5 ҳазори гуфтааста. Бозор чанд када? Бозор чанд кадира? Бозор 4 8 5 када. Реклама куҷа? 5,5 ҳазори гуфтааста. Гови буғоз 6,5 гуфтааста, бозор 5,5. Ира 6,5 ҳазор гуфтааста, бозор 4 8 4 4 5 када. Ина гови буғоз калон 8 гуфтааста, бозор 6,5 кадаги аст. Хуб аст. Ира 12 ҳазори гуфтааста, бозор 10 кадай надода. Ира моли хуба буғоза. 17 000 гуфтааста. Бозор Кадома? 11,5 кадагия бозор. Буқаи калон хуба. Эра 17 000 гуфтааста. Бозор 11,5 кадагия надода. Буқаи хуба. Ишама ҳамия 17 000 гуфтааста. Бозор 10 ка дига надодагия 10 000. Сера 27 000 гуфтааста ҳардуша. Бозор 25 000 шудаги. Мара наги ака. Буқаи калона. Айс биё, айс биё. Эй! Чӣ бизанем ин пура? Ватло. Ватло ҷабо. Буқаи калона 11 000 гуфтааста. Бозор 10 500 кадагия. Буқаи хуба. Ҳа, ишам эра 14 000 гуфтааста. Бозор 12 000 кадагия. Буқаи калон. Почашам мегирам. Эра 20 000 гуфтааста. 15,5 ҳазор кадагия бозор. Калон симментал чорный пиаста. Иша 16 000 кадай надодагия. 19 000 гуфтааста. Ира ду гуфтааста. Бозор 2 000 кадагия надода. Сархи калона 3,5 ҳазор гуфтааста. Бозор 2,5 ҳазор кадагия надодагия. Ёша 1,5 ҳазори гуфтааста, бо муомила дорад. Ҷои кишидагиш. 80 сум. Ютубда мепарту. Канали ту чия? Камера ки мақсад бикаронаи. Калхузо будам, бисёр камера мекунӣ? Бачаҳо, ғариба салом гӯем, короче, айнамо. Дар мо давом мекунем. Мо бачаҳои Киров, ноҳияи Вахш. Ҳазор гуфтааста. Гуфтааста. Бозор 2,5 ҳазор надода. Эра 2,5 ҳазор гуфтааста. Бозор 1,8, 1,7 кадагия надода. Эра 5 000 гуфтааста. Бозор чанд када, брат? Бозор 3 000 гуфтага. Қучқори калон. 1000 надода. Ра 2,5 ҳазор гуфтааст. Бозор 1,8 кадага надода. Ра 4 ҳазор гуфтааст. Бозор чанд када, амаки? Бозор чанд кадага? 3,8 кадага надод ина.